бародаро мехоҳам чтобы дастгирии шумо натиҷаша нишон бата. Як конкурс рафтестай дар канали Игра Лайф ва хоҳиш мекунам видеоро тамошо кунед ва кадомеда ҳами соҳа ҳами корҳои интересни боша айноми мо ягон сухан кунем ва чтобы ҳам мардаке ки мо реклама харидагиай фикр накунад ки сумша да просто да об партофта рафтагиай. марҳамат, видеоро тамошо кунед. салом алейкум ба ҳама бародаро. Мо аввалин бозии худамонро дар канали igralife.tg додем. Бозии ягон ҷои фреб найрак нест. Бозии честни ай. 4 мошина ай. Я билет 1000 рубл ай. мақсад ки 3000 билет дорем. Ҳамин иншоалло ки кадоме да бахш хандид, нами 4 мошина сай дамиҷа кадоме шах. Брид мегирай нами. Чубна почка нами чот хизмат кадаги транзитошон тайёр ай. Дар номи любоиш кадоме ки брид иншоалло ки насибиш мекунад. бачаҳоно гуфтанам она ки я iPhone 14 Pro Max 128 гига пачка коробка документай насиби ту мешава кадме мебри мақсад 10 та дига конверти пули ай як конвертиш 10000 сомон ай метавони ки авора бурд кунӣ иншоалло соҳиби ҳама чӣ мешавад 4 мошини дига ай билето 1000 рубл ай у қай пулам нест ами 1000 рубл ай ту билети бисёр гирифтиву набриди соҳиби Porsche нашди соҳиби конвертон нашди соҳиби iPhone ма барои ту имина ваз 2107 барои ту падарка хулоса ту вообще ро афтодан за бозии честни ай бачаҳо гӯш кунед поён дар кашлоко ҳастай мақсад кадоме билет харе билета мехаре скрин мекунӣ билета ҳамин номерои WhatsApp дароӣ мекунӣ болода ман менависам билета шумо дароӣ мекунӣ бозии честни ай ягон проблема нестай метавонед ҳамин рақамо билета хариде скрин шароӣ мекунед занг мезанед тамом ҳаллаш мекунед ки блогеро хапен куҷо шидин да ҳамаи темахтуна хуш мекардин илтимос ҳарчи нагин ки бачаков ворух рафисан айсен куҷо рафисин чӣ фоидаи шумо раҳмат ба шонемси раҳмат ба ҳамаи бародарое ки реп дар бораи ватан хондан. Салом алейкум бародаро, имрӯз 19 числа 09 бародаро хад рафтем граница гузаштем омадем инам одамое ки печати фарши дӯстан 60-70 дона инам хе галочка мондаги на 100% иншалло ба амри худо ина бародаро дигариш ина 19 число ина миграсионка ина печатои мисол фарши задаги омадаги ягон проблема нестан ба амри худо 100% мезгарем бародаро ми ина миграсионкаш қати ҳамаш қати ягон проблема нест ба амри худо иншалло занг бзанед ҳамин комфорто қати иншалло ба амри худо браҷон мебарем мерем иншалло ба амри худо. салом алейкум тамошобинони гиромӣ 3-4 шида буд хомӯш будем сабаби хомӯш будани ягон видео надоштанмон буд ва фикр мекунам як қариб як моҳ падряд шида буд ман видео ҳар рӯз детай мекардам ҳамин чиз метавона одама монда куна яъне бояд камтарак дам бигирӣ ва ҳамин 3-4 рӯз хостум дам бигирам ва баъди 3-4 рӯз хостан дам гирифтам бо хостум дам бигирам ва ин чиз камтар зарар дорад дар статуси канал барои ҳамун магарам маҷбурам ки ягон видео кунам видео давом ёфтан мегирад суҳбатҳо давом ёбад репер бисёрай блогер бисёрай қатишон ҳар рӯз се каси дажа мешава бироварда ва аз шумо фақат як дастгирӣ дар кор тамом баъд бисёриҳо дар интернетҳо баромад доранд ки блогеро хапен куҷо шидин да ҳамаи темахтуна хуш мекардин имрӯз шумо бояд ватана ҳифз кунен бояд баромад кунен ман фикр мекунам ва ё бисёриҳо намедонанд ки мо дар инстаграм кардестем ва пеш бурдестем кадоме ки надидестай айби мо нест барои ҳамун илтимос ҳарчи нагин ва бисёриҳо нависанд ки бачаков ворух рафисан нависен куҷо рафисин чӣ фоидаи шумо рафтестам рафтани ва ё маънӯро дорад ки ҳамуҷа ободиай яъне оромиай ҳамуҷа да ягон гап нест сабаби рафтаншон ҳамияш то шуморо бояд бори дига тасдиқ кунанд ки ҷанг нест ягон гап нест сулҳ бастагӣ ягон гапи чап нашидестай ва ақоратҳои шумо камтарак аз як тараф нодурустай фикр мекунам бисёриҳо просто рӯи хашмтон гап мезанем ва ин чиз зарар доратон барои ҳамун ҳаматон хоҳиш мекунам ҳамун даҳанаки ақораткунактона камтарак бандин барое ки ақорат кардан осон алек рӯзои наздик як саҳнача тайёр мекунем оиди ҳами ақорат карданай баъд мумкин ки ҳам буфаҳмем ки мақсади гапи ма чӣ буд
дар бораи вазъияти репи тоҷик гап мезанем. Вазъияти репи тоҷик ин ҳафта вазъияти Искандар трейдер ҳар рӯз дар телеграмми шумора то $200 кор кардана ёд мета ва кадоме ки через силкаи мо медроя подписатсия мекунад ва дар комментарияш менависа ки мо ай репортал омадем 100 сомон дар прямой эфир меташ. барои ҳар рӯз қатиш $200 кор кардан марҳамат кунед, дар телеграмаш подписатсия кунед ва прямой эфирш дар чизе мега ҳамвора иҷро кунед. Монанди дигар соҳаҳо вазъият барои ҳимояи чӣ мешавад? ҳимояи информатсиони вайна нисбат ба қирғизо буд ки реперои мо бисёрш реп хондан, оиди ворух, оиди сарҳадбоно, оиди шаҳидо ва ма бениҳоят хирсандам ки репи тоҷикӣ метавона вақти даркорида фоидаи хича расона. Фоидаи хича расондан дар кадом мавзӯай, яъне просто хитон фикр кунин, ин қадар гапи чап шидеста, ин қадар дурӯғ чӣ нисбати Тоҷикистон бофтестан асоби на қирғизо ва реперо хаб нестан. Агар ки реперое бошанд ба забони русӣ бихонанд, бениҳоят хуб мешавад, чтобы қирғизоро бифаҳманд. Ва кадоме ки муроҷиат карданин ба қирғизо, фикр мекунам ба забони тоҷикӣ муроҷиат кардантон и просто халастои выстрелай. Русӣ хади муроҷиат кунед ва мумкин ост бигӯем ты хеле чӣ ба муроҷиат намекунӣ, ман надорам саводи кофие ки айном як миллатмон гап занам. Сабаби асосии муроҷиат накардани ман нисбат ба расонаҳои иттилоотӣ ва блогерои қирғиз ҳамие ки ман надорам ҳам саводеро ки битонам ответи чотки битам. Фикр мекунам бачакҳое ҳастанд, ҳамун саводи кофиро доранд ва просто интизори майво ба забони русӣ ва англисӣ ягон ҷавоби дандоншикан битан ки нишон битан ки мо агрессор нестем. Мо агрессор нестем. Асос ҳамие ки мо нападат накардагем. мо ҳифз кардагем ватани худмона ва худо ҷои ҳамаи шаҳидо ҷаннат шава ва бисёриҳо гуфтесен ки шумо чӣ баъд дар бораи шаҳидо гап намезанен. фикр мекунам каналҳое ҳастанд ки дар бораи шаҳидо гап задестанд ва агар ки шумо дар ҳамин чиз дар кор боша, дар бораи шаҳидо мо барнома мекунем. Агар ки имкониятмон боша мерем ай ҳамун наздикошон мепарсем, монанд як биография мешава, чтобы шумо аз наздикӣ бо бишносен ки шаҳиде ки барои ҳифзи ватан ҷон шадодай, барои оромии худмон ҷон шадодай кияй ва чӣ орзу дошту, чӣ ҳавас дошт. хай баъд уз шахтон дар дурунтон ягон хулоса мебурем ки чӣ бояд кард. раҳмат ба шонемсӣ, раҳмат ба далершо, раҳмат ба бадик, раҳмат ба нави ки ӯ солият рехонд, ин солам чӣ буд? Как раз дар кор буд. Раҳмат бо ки хондак дар бораи ватан реп. Раҳмат ба ҳамаи бародарое ки реп дар бораи ватан хонданд. Раҳмат ба бародарое ки хомӯш наистоданд. Раҳмат ба ҳамаи ҳамо афсарое ки дар фикри ҳифзи ватан буданд. Раҳмат ба бародарое ки солдат ҳам набудану на ки хестан рафтан дар ҳифзи ватан, дар ворух истоданд, дар чоркӯҳ истоданд, дар ноҳияи дар шаҳри Исфара амиҷа рафтану шаҳри Исфарада тайёр буданд. ҳамада раҳмат. Фикр мекунам ина ин буд имрӯза барномаи ма. саломат бошен, худтона эҳтиёт кунен. ягон чӣ бошад дар комментария нависед.